дуруду салом бинандагони гиромӣ, барномаи баҳси доғ аст ва ман Ҳишом Абдуманнон. Дар ин барнома мо баҳсҳои доғ дар шабакаҳои иҷтимоиро баррасӣ хоҳем кард. хабари пурбаҳси нафта ки пурбаҳстарин хабари чанд моҳи ахири ҷаҳон аст, ин коронавирус аст. имрӯзҳо ҳама ҷо ҳарф аз корона асту баҳсҳо ҳам ба даври ӯ мечархад. тоҷикистон ки бо гузаштани бештар аз 4 моҳ аз шӯи корона ва даргир шудани тамоми кишварҳо худ ва ҳамсояаш Туркманистон аз ин вабо эмин монда буданду боиси тааҷҷуби ҳама гашта буданд. аммо инак бештар аз ҳар вақте бӯи корона медиҳад. таътил шудани мактабҳо ва иқдомоти пешгирона имрӯзҳо ба Тоҷикистон ҳол ва ҳавои коронӣ додааст. гӯё мардум аз ин иқдомот ба таҳлука афтоданд ки шояд корона омадаасту хабар намедиҳанд. аммо вазорати корҳои дохилияи Тоҷикистон мегӯяд бо овозаи аз коронавирус мурдани одамон дар Тоҷикистон бовар накунед. ин хабару овозаҳо иғвои беш набуда то ҳол дар қаламрави Тоҷикистон коронавирус нест. ҳамчунин вазорати корҳои дохила ёдрас шудааст ки коронавирус дар Тоҷикистон то ҳол ба қайд гирифта нашудааст. корбаре бо номи Наҷмиддин Ҳусейн мегӯяд духтурҳо дар вазорати дохилаанд ё вазорати тандурустӣ, инро кӣ бояд тасдиқ кунад? теъдоде аз корбарон ба гуфтаи вазорати корҳои дохила ҳамақида нестанд ва онҳоро ба пинҳонгорӣ муттаҳам мекунанд. гурӯҳи дигар бошад комилан эътимод дорад ва вуҷуди коронаро инкор мекунанд ва гурӯҳи аввалро бадхоҳи миллат медонанд ки исрор доранд дар Тоҷикистон корона вуҷуд дорад. аммо гурӯҳи аввал ин иттиҳомро рад карда худро дӯстдор ва ғамхори миллаташон медонад. зеро агар аз вуҷуди корона пинҳонкорӣ гардад, мардум ҷиддӣ намегиранду вирус ҳамагир мегардад. корбаре бо номи Баҳром Мараимов мегӯяд иншоалло ҳамаш мегузарад, вале бисёр хоҳиш дорам ки аз яке хоин ва аз дигаре обсофкунак набароред. ҷомеаи демократик гуногунандеширо талаб мекунад ва ҳар кас фикри худро мегӯяд. мо ҳамаамон сиҳатӣ ва ободии ин ватанро мехоҳем. рӯзҳои хуш дар пеш аст. ҳамааш бо хусти худо мегузарад. фақат шумо дӯстон ба якдигар таҳқиру дашном надиҳед. хоҳиш. корбаре бо номи Абдураҳмон Мансурзода гуфтааст аз пинҳон доштани ин ки гӯё ин вирус дар кишвари мо ҳаст кӣ манфиат мебарад? ин ба фоидаи кӣ ҳаст? хоҳишмандам мантиқан фикр кунем. ин на ба фоидаи ҳукумат ва на ба фоидаи миллат аст. ин як. дуввум ин ки ба ғайр аз муассисаҳои марбутаи давлатӣ боз чандин муассисаву ташкилотҳои байналмилалӣ ҳаст ки ин вазъро пурра таҳти назорат қарор додаанд. агар ҳукумат пинҳон дорад, ҳеҷ онҳо хомӯш намешинанд. гуфтаҳои ин корбар дуруст ба назар мерасад, аммо корбароне ҳам ҳастанд ки дар чандқадамии корона буданашонро хабар медиҳанд. корбаре бо номи Хуросони Бузург навиштааст дирӯз аз фавти амакам хабар доданд ки ҳатто фарзандонашро намонданд назди тобут биёянд. дар мошини таъҷилӣ ҷаноза шудааст. ба марги амакам бовар кунам ё ба маълумоти вазорати корҳои дохила? ва баъдан ин масъала ба вазорати тандурустӣ бештар дахл дорад, на ба вазорати корҳои дохила. як корбари дигар бо номи Майя Темирова низ иддао дорад ки яке аз ҳамсояҳояшон дар Хуҷанд дар беморхонаи шаҳрӣ ҳамшира аст ва гуфтааст ки 40 нафар бемори коронавирус дар бемористонанд. Маъруф Дӯстов низ илова кардааст ҳамааш мегузарад, дуруст, аммо бо чӣ қадар талафоти ҷонӣ ва рӯҳӣ инаш номаълум. мегӯянд аз марг ҷои гурез нест, вале одамонро ба роҳе ки охираш ҷарии баланд аст равон намудан ҳам дуруст нест. ҳазорҳо рӯзноманигор, аммо як нафар аз онҳо қобилияти рафтан ба ҳамон беморхонаҳо ва нишон додани ҳақиқат ба дигаронро надорад, то ба таҳлука наафтанд. ба фикрам рӯзноманигорӣ на танҳо таърифу тавсифи як гурӯҳ ва хокзанӣ ба чашми дигарон набудагист. инчунин чанд нафар аз корбарон хабар аз бешумор будани беморони короноӣ дар беморхонаи якуми Советскӣ хабар доданд, аммо баъзе дигар инкор карда гуфтанд ки бо чашмони худашон диданд ки беморхона дар ҳолати оддӣ ба сар мебарад. корбаре бо номи Салимҷон Ансорӣ мӯътақид аст ки харитаи короноӣ аз тариқи Спутник тамом минтақаҳоро ки корона доранд маълум мекунад, вале дар Тоҷикистон ҳеҷ асаре аз корона нишон надодааст.
як корбари дигар бо номи Абу Исоев дар ҷавоб ба корбар Ансорӣ гуфтааст: дар тамоми дунё ҳаст, дар мо ҳам ҳаст. Вирусро ба чашм дидан намешавад, махсусан аз Спутник. Давлат ба гардан намегирад, зеро дар буҷа пул надорад. Агар ба баҳси байни корбарон таваҷҷӯҳ кунем, натиҷа мегирем, ки коронавирус ҳама ҷоро фаро гирифтааст, вале худро ба таҳлука наандозем, зеро таҳлука ва тарс боиси поин омадани иммунитети бадан мешавад. Пас ба ҷои тарс дуогӯ бошем ва комилан ба набудани вирус бовар накарда, балки бо оромиш тамоми пешгириҳо ва дастурҳои тозагиро риоя кунем, то мабодо ин вабо домангирамон нагардад. Сафарали Амирхонов низ дилдорӣ карда гуфтааст: барои мисол дар Русия дар як сол 1,5 миллион нафар аз касалии илтиҳоби шуш мемиранд. муриш аз ин коронавирус хеле ва хеле аз лиҳози фоиз кам ба шумор меравад. ягон ҷои воҳимааш нест, пешгирӣ ва эҳтиёт кардан хуб аст. навиштаи корбар Муслиҳиддин Улмасов низ имрӯзҳо бояд ҳамеша дар хотирамон бошад. ӯ менависад: ҳар чӣ бар сари одамият ояд бигзарад, сабр бояд кард, худованд сабркунандагонро дӯст медорад. корбаре бо номи Тоҳирзода Эраҷ Мирзо навиштааст: намояндаҳои Созмони ҷаҳонии беҳдоштро аввал дар карантин қарор бидиҳед, пас иҷозаи кор. теъдоде аз корбарон ба ӯ ҳамфикр буда қонунро барои ҳама як донистанд. корбаре бо номи Ёрмат Исмоилов дар ҷавоб навиштааст: то муҳлати карантин тамом мешавад, ки мебароянд на одам мондааст, на касалиҳо. баъзе аз корбарон бошад Созмони ҷаҳонии беҳдоштро омили вуруди вирус ба Тоҷикистон медонанд, монанди корбар Беҳрӯзҷон Саидов, ки навиштааст: то омадани ин намояндагони Созмони ҷаҳонии беҳдошт дар Тоҷикистон коронавирус набуд. агар муайян карда шавад, пас сабабгорашон онҳо бошанд дар кор. Суҳроб Мирзоев бошад гӯё коронаро аз чанд вақт пеш дар Тоҷикистон эҳсос кардааст. ӯ мегӯяд: акнун коронавирусро бар сари Созмони ҷаҳонии беҳдошт мепартоем. коронавирус аз моҳи март дар Тоҷикистон аст. фақат ҳукумат кӯмакҳои хориҷаро дар киссааш задааст ва иқрор намекунад, ки дар мо ин вирус ҳаст. корбаре бо номи Марзия Фитурова бошад ғамхорона навиштааст: эй мардум, коронавирус бошад набошад, ба табибон ба ҷои воҳимаю гапҳои пучу холӣ кӯмак расонед. бечораҳо бо либосе, ки на ҳаво медарояд, на нағз нафас кашида мешавад, кор мекунанд. аз ҷайби худашон ин либосҳоро мехаранд. шумо ҳам яктан барояшон либоси эминӣ гиред. дар моҳи шарифи Рамазон савоб мегиред. гап задан осон, дар амал корро кардан мушкил. ин буд гузориш аз баҳсҳои доғи ин чанд рӯз. лутфан назарҳоятонро дар зери ин навор нависед ва дар баҳсҳо ва машваратҳои шабакаҳои иҷтимоӣ фаъолона ширкат кунед. то барномаҳои оянда, худо ёру мададгоратон. радиои паём. дар фазои сиёсат садои ҷадид. радиои паём. илм, фарҳанг, навид. радиои паём. машварат, баҳс, гуфтушунид. дар тамоми дунё рӯи расонаи интернетии радиопаём.net